салом тамошобинони арҷманд, сархати хабарҳост аз студияи марказии радиои озодӣ дар Прага. имрӯз 2 август. дар ин барнома ҷузъиёти куштори раҳбари Ал-Қоида Айман аз-Завоҳирӣ дар Афғонистон, 25-солагии десантчиони Тоҷикистон, афзоиши якбораи шумори ҷаҳонгардони Русия дар Тоҷикистон. Ин ва дигар хабарҳо дар идомаи барнома тақдим мешаванд. агентии обу ҳавошиносии Тоҷикистон мегӯяд, ки имрӯз дар бархи минтақаҳои Тоҷикистон ҳавои тағйирёбанда ва бориш мушоҳида мешавад, аз ҷумла дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҳам бархи ноҳияҳои кӯҳии ҷумҳурӣ, инчунин дар кӯҳҳои шимоли Тоҷикистон борони кӯтоҳмуддат меборад. дар умум дар вилояти Суғд, Хатлон ва шаҳри Душанбе ҳаво тағйирёбанда вале бебориш мешавад. гармӣ дар ин минтақаҳо рӯзона ҳадди аксар 36 то 40 дараҷаро ташкил хоҳад дод. дар ғарби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон то 30 ва дар шарқ то 22 дараҷа гарм мешавад. иёлоти муттаҳидаи Амрико хабар дод, ки раҳбари шабакаи террористии Ал-Қоида Айман аз-Завоҳирӣ ба воситаи дрон ё худ ҳавопаймои бидуни сарнишин дар шаҳри Кобул кушта шуд. Президенти иёлоти муттаҳидаи Амрико Ҷо Байден рӯзи 1 август зимни суҳбати телевизионӣ гуфт, адолат барқарор шуд. ӯ афзуд афсарони амниятии Завоҳирӣ ва аҳли оилаашро дар як манзиле дар маркази шаҳри Кобул пайдо карданд. Байден эълон кард, ки ҳамла ба Завоҳирӣ бо амри ӯ амалӣ шуд. тибқи иттилои расида, амри маҳви Завоҳириро 31 июл ходимони идораи марказии кашфи Амрико иҷро карданд. мансабдорони амрикоӣ мутмаинанд, ки дар ҳамла танҳо Завоҳирӣ кушта шуда, каси дигаре осебе надидааст. Завоҳирӣ 71 сола дар канори муассиси Ал-Қоида Усома бин Лодин ҳамлаҳо ба шаҳри иёлоти муттаҳидаи Амрико дар моҳи сентябри соли 2001ро ҳамоҳангсозӣ кардааст. солҳои тӯлонӣ макони буду боши Завоҳирӣ, ки аслан мисрӣ мебошад, маълум набуд. баъди кушта шудани Усома бин Лоден дар соли 2011 Завоҳирӣ раҳбарии Ал-Қоидаро ба дӯш гирифт. президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 2 август зимни ширкат дар маросими 25-солагии таъсиси бригадаи десантчиони Тоҷикистон нақши низомиёни ин нави қувваҳои мусаллаҳро дар таъмини амнияти шаҳрвандон ситоиш кард. президент, ки дар таҷлили рӯзи десантчиони тоҷик ва дар машқгоҳи ҳарбии Фахробод воқеъ дар ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон ширкат мекард, гуфт вазъи ноороми ҳарбиву сиёсӣ, ки имрӯз минтақа ва ҷаҳонро фаро гирифтааст, инчунин то рафт вусъат пайдо кардани миқёси хатару таҳдидҳои муосир, қабл аз ҳама терроризму экстремизм ва дигар навъҳои ҷинояткориҳои муташаккили фаромилӣ аз хизматчиёни ҳарбӣ тақозо мекунад, ки дар сатҳи омодабоши ҷангӣ қарор дошта бошанд. президент ва ҳайати ҳукуматӣ имрӯз инчунин бо шароити хидмати десантчиён, таъминоти онҳо бо муҳимоти низомӣ ва ҳам шароити маишии онҳо шинос шуд. хабарнигорони радиои Озодӣ аз вилояти Хатлон гузориш медиҳанд, ки феълан дар маркази ин устон шаҳри Бохтар 2 муҷассамаи қаҳрамони халқи тоҷик Бобоҷон Ғафуров қомат афрохтааст. якеро 5 сол пеш сохта буданд. бисёриҳо ин муҷассамаро танқид карданд, зеро дар он қади Ғафуров кӯтоҳ будааст. ба гуфти шаҳрдори Бохтар, ҳайкали дуюми Бобоҷон Ғафуров, ки ҳоло зери мато пинҳон мебошад, баъди бозсозии Гулгашт ифтитоҳ хоҳад шуд. дар ин бора гузориши муфассале дорем, ки дар барномаи ахбор пешкаш хоҳем кард. ширкати барқи тоҷик барои истифода аз роҳи Душанбе-Чаноқ ба ширкати IRS зиёда аз 29 миллион сомонӣ пардохт кардааст. ин яке аз аввалин ҳолатҳоест, ки ширкатҳо маблағи додаашон ба корхонаи IRS-ро расонаӣ мекунанд. худи ширкати IRS, ки номи соҳибаш маълум нест, ҳеҷ гоҳ дахлу харҷашро фош намекунад. Маҳмад Умар Асозода, раиси ширкати барқи тоҷик, рӯзи 1 август дар як нишасти хабарӣ гуфт, дар 6 моҳи имсол барои убури 150 мошини боркаши ширкат аз роҳи Душанбе-Чаноқ ба ширкати IRS беш аз 29 миллион сомонӣ додаанд. ҷаноби Асозода гуфт, мошинҳои онҳо дар фасли тобистон аз конҳои ангишт барои маркази барқу гармидиҳии рақами 2 шаҳри Душанбе ангишт меоранд. ӯ гуфт, ки ин ҳам харҷи маблағи гузариш аз терминалҳои IRS асту ҳам тарозуҳост, ки вазнро бармекашанд. муҳаққиқони мавзӯи сайру саёҳат дар Русия мегӯянд, ки тобистони имсол сафари шаҳрвандони Русия ба Тоҷикистон якбора зиёд шуд.
خدمات تحلیلی سیاحت‌های توتورو و وان تو تریپ می‌نویسند که تاجیکستان سمت مهمی پرواز و استراحت شهروندان روسیه گردید. به اطلاع یکی از این منبع‌ها بیش از 17% بلیط‌های هواپیماها از روسیه به سمت تاجیکستان فروخته شدند، چون نرخ آنها امسال نظر به سال گذشته نیم برابر ارزان‌تر شده است. برخی منبع‌ها افزایش سفرهای روس‌ها به تاجیکستان را نظر به سال گذشته 10 برابر بیشتر حساب کردند. برابر با تاجیکستان دیگر جمهوری‌های سابق شوروی مثل ارمنستان و قرقیزستان یا ازبکستان و قزاقستان هم مورد توجه سیاحان روس گردیدند. متخصصان میگویند شروع جنگ بدلیل روسیه علیه اوکراین و تحریم‌های غربی و محدودیت سفرهای خارجی شهروندان روسیه باعث توجه بیشتری آنها به کشورهای مشترک المنافع گردیده است. ضمناً مقامات رشته سیاحی در تاجیکستان هم میگویند سال 2022 شمار جهانگردان خارجی در کشور نظر به 6 ماه سال گذشته قریب 3 برابر افزوده 370,000 نفر را تشکیل داد. شرکت‌های توریستی تاجیکستان هم از افزایش سفر روس‌ها و اوکراینی‌ها به تاجیکستان خبر می‌دهند. و در پایان برنامه از قرب اسعار خارجی در برابر سامانه میگوییم. امروز 2 اوگوست بانک ملی تاجیکستان 1000 روبل روسی را 163 سامانی و 20 درم معین کرده است. $1 آمریکایی به 10 سامانی و 26 درم و 1 یورو به 10 سامانی و 51 درم برابر شده است. این قرب رسمی است که بانک ملی اعلام کرده است و در بانک‌های تجارتی امکان دارد که کمی قرب اسعار فرق کند. تا این ساعت این خبرهای مهم بود. برای خبر و گزارش‌های بیشتر دعوت میکنیم بعد 3 ساعت برنامه اخبار آزادی را پیگیری کنید. تشکر که تا این لحظه با ما بودید.